Ҳама салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов. Аллакай имрӯз рӯзи раст ки чӣ хеле хоҳиш карда будем дар бораи оборудованияи блогерӣ. Дар бораи оборудованияи блогерӣ мақсад чандта қисм мешавад. Мисол агар ки шумо бихоҳед, агар ба желанияи шумо бошад, барои чӣ ки съёмка отдельный темае, звук отдельный темае, оборудование барои монтаж отдельный темае. Дар ҳар як ҳамин тема бо подтема дохил мешавад. Барои чӣ хотире ки мисол мо агар бигирем изображениеро съёмкаро хича. Та съёмка дохил мешавад худи камера ё ки ягон чизе ки тавассути мо съёмка мекунем. Баъдан освещение аз ҳама чизи муҳимае. Бале, ма дар ҳаминҷа дар шумо ози хотиррасон мекунам ки ози мо гап мезанем основаи гапе ки мо дар ҳамин видео меравад, бештар акцентировать мекунем съёмкаро. Агар ки бо шумо дар далнеши агар дар кор бошад, ба бо звукшам мекунем. Мисол дар бораи микрофону мақсад не хеле балову баттар ин микрофон бо аста микрофонои петличкара мара. Мақсад ине хеле микрофону ва разница байни ҳамаи микрофоно дар чие ва чӣ ба ки ман ҳамаи микрофонро одновременно дорам. Шартае ки шумо дар ҳамаи доштан дар корай ё ки неста, ё ки мешавад ки яктай ҳамин микрофон, то есть як микрофон ҳамаи микрофонро ҷавоб шуда бута бале ҳастай ва ира чӣ хел мефаҳмӣ? Ира ҳамун ҳолати мефаҳмӣ ки ҳамаша алав мегирӣ, бо охиронда ба хулоса меоӣ ки аҳамиятшам мешидай. Но мада коре ки чизе ки дар шумо пешниҳод мекунам, гапе ки мезанам, ами шуморо аз ҷиҳати экономика фоида мерасонад. Яъне ки шумо ошибка намекунед, чизи нолозимаро аввал бигирен, баъдан ба бигирен элӯ иша мегиртем. Шумо яке бора ҳамин чиз дар коритон мегирен. Ва имрӯз чӣ хел гуфтам, акцентировать мекунем мо дар съёмка. Яъне ки барои съёмка обязательно ки камераи қимат бихарӣ. Не, обязательно нестай. Барои чӣ? Барои ки бале, камера рол мебоза. Метавонад ки камераи дорогущий боша, конкретный съёмка куна, но ты хуб оформлять накуни ҷои съёмката, качествои ты безе бутова качествои съёмка. Ва метавонад ки оборудование, то есть ки камераи қимат набошаву сифати качествои видеои ты хуб бутова. Яъне ки чӣ хел иҷа кор мекуна, як фишка аста, ҳеҷ аҳамият намета. Освещение, яъне ки свет. Освещение чӣ хел рол мебоза ва ма чӣ намуд таҷҳизотро истифода мекунам барои освещение студия. Ва бардори чизҳое ки ман имрӯз дар борашон гап мезанам, ссилкаҳои ҳамаша ман дар якум комментария мемонам ки аз куҷо шумо метавонед харидорӣ кунед. Адресона менависен, дам хонатон доставка карда меёрам. Мисол Россияда агар боши, то дари хонатон меёрад. Тоҷикистонда боши, агар почта меравӣ, почта мегирӣ. Ҳар намуд различии сайтҳои главне ки проверка кардагӣ, ман худам проверка кардагим, товарҳоеро дар шумо нишон медиҳам ки меояд. Ва аз ҷумла дар ҳамун якум комментарие ки дар поёнаш ссилкаҳои EOI, дар болош ссилкаи бозӣ ҳастае ки шумо метавонед дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунед. Ва фаромӯш накунед ки дар вақти якум регистратсия карданатон метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред. Ссилка промокод дар комментария закрепи чидагиае. Яъне ки гап мезанем чӣ гуна, барои чӣ муҳимай на худи аппарат барои съёмка кардан, а ҷои оформлении ҳамун ҷои ты. Мисол мегирем. Як эксперимент шумо як бор тамошо кунед. Свети ки дар тарафи рӯи ма дидестен сафед, и аз худи студия нестай. Ва инам фаромӯш накунед ки дар студия мисол обычно светои хона даст дар тори хона ку, дар тори хона свет набояд боша. Барои чӣ ки вақти свет ай боло мезана, чашмои тране тада тен мекуна. Чашм чиқир метова. Безеб мекуна освещениеро. Свет бояд направлений боша аз пеш. Мешава якта свет направлений свет пешда мешава. Баъд ҳастай контравой, дидед нами свети мара. И контравой, свет контравой бкаш. Так шумо разницаро тамошо кунед ки чӣ гуна мешава. Вақте ки мо контравой света мекишем, свет обычно дар студия ҳастай, но мо просто як контравой киштем. Контравой моро выделяет мекуна iPhone. Яъне ки агар одам дар iPhone часпидагӣ бутова, и безебай. А вақте ки выделяет шава, глубина дора ҳамун чӣ объект. Мисол мегирем нозик микрофон, расфокусай, ма фокусум пишда фонае. Агар ки мо дар пишти ма байни фон бо инами росто бо ягон чи дига монем, бо ам расфокус мешава, глубинаи кадр нишон медиҳад. Кадр хубтар живой ҳисоб мешава. Ва як бор як гирён контравоя ва контравоям выделяет мекунад тра iPhone. Яъне ки ты просто картинка не ты мефаҳмӣ ки инҷа видеое. Мисол мегирем, анакоз бикш. Мо да просто оформление световой оформление ҳамаша мекишем, шумо бинед ки кадр чӣ гуна мешавад, дар ҳоле ки камера ҳамун камерае. Шумо бояд гирифтем пеша ки чӣ хеле буд. Мекишем, так, як свет дига гум шид. Вот, пожалуйста. Яъне ки обычно ман нем хеле метавонам дар камераи обычнаи худашо якта направление свети айрумада додистай. Ва направление света ма агар ошибка қатъӣ мемондум, ай ҳама ошибкаи сахттарин дар камера, дар свет чӣ мешава? Свети направлениеро як бор исм ки сояи мара бинен дар ақиб чӣ хел мерава. Ай болоро. Диден дар пишти ма сояра. Бевохи даст қай напишонд худи света. Диден сояра. Анаму соя мумкин нестай дар ақиб будан. Бисёр одамо да мебинем, мисолан одама раздражат мекунад. Ин непрофессионализм нишон медиҳад, агар дар ақиб соя монӣ. Монаш ҷоштамон. Диден? Соя по сути ҳастай, но ма чӣ хел ҳамура пинҳон мекунам, нигоҳ кунед.
дидин ҳозиам камтар дига диди шид яъне ки соя чётка пишти ма рафт нарафта созу хайр ҳозир соз мекунем барое ки шумо сути мақсади гапа фаҳмидед обычно агар и контролируя громко обычно айрӯи хотири чӣ агар ки мо асосан айрӯи қоидаи худи съёмка агар мо бигирем бояд ба ғайр аз светои ма бояд свети боша ки чиста фон осветит кунад. Ма дар Тоҷикистон дар студия Тоҷикистон будагӣ агар ки маят будагӣ боша свети фони ма ай свети ма разни буд уже дига свет буд фон вообще дига чӣ освещат мекард яъне ки чӣ карда мешавад дар худи мисол та агар направлени светра светит кард фонда тен дод ту бояд ягон свет дига қати фонда бути ки ӯ тени ақиб додагиро бикуша ва ин муҳимае ки шумо бояд всегда айфон дур бошен ҳозир дар шумои хеле метавон не ки на самом деле диден ма дар фон намерасам фон дита дасти ма дуруи айма ва хромакиҳое ки ҷамъ мешава дита тараф дора бо ие ки ма гирифтагим ссилкаша мемонам шумодам дар кор бошава бигирен бо дита дига чихол дора ай болош там болои ами симуш мекашӣ як тарафаш отражат мекуна зард як тараф дигаш алюминий и барои чи мисол та агар дар ягон ҷо берунда съёмка дошта бошӣ амура напротив мемонӣ освещение худи осмон мисол ҳаво қати ту дар рӯи объекте ки бояд съёмкаш кунӣ осветит мекунӣ рӯшанӣ мекунӣ съёмкааш хуб меояд ё ин ки просто навози синиш мондагиам ман метавонам перевернут кунам зелениша монам кейн кунам ё ки ҳами хелишам кейн кунам номаира кейн намекунам яъне ки монтажка дига чӣ наменам барои якум ки худи фон нормалне пока ягон чӣ дар кор нестай дуюмаш ки агар ки ма дар кадр ҳозир ма кадрон мақсад чия инҷаи сирхай агар ки ма ира чӣ монам дига свет монам мисол мегирем агар синий монам ё ки дар ҷо ягонта синий монам хромакаи кадан дар фони ма синияй иҷоро ҳам мегирад мисол агар ҳозир ҳамҷа освещение сирхайден дар танаи микрофон агар ма ҳамира синий монам кейн кунам ақиба иҷа ҳам гум мешавад барои ҳамин дар вақти хромакаи истифода бурдан бояд шумо аҳамият битем ки свети ки дар дохили студия қарор дора бояд савпадад накуна қати свети хромакей яъне ки уҷа савз бояд боша баъд дар иҷа чӣ свети ҳаста не ки бояд савз набоша масалан ҷода агар сини истифода барӣ ура сини намон ура ақиб ки савз шамон ба кейнгиш ки ҳама хеле нормалие майра барои ки кейнг намекунам яъне ки светча иваз намекунам дар ҷош монтаж кард дига чӣ намемонам кномкаи сирхабиҷоқ батари алишка яъне ки мо гап задем дар бораи тарзи съёмка бояд чӣ хел боша ман фикр мекунам шумо фаҳмиден чизе ки именно маълумоте ки дар шумо дар кора ма да гуфтан қинай барои чӣ ки ман намедонам ки кӣ кадом тарафша намефаҳма ва кира азоб мета кадом намуд савол ма обши дар умум гап задаистам мо метавонем ки баъдан дар давом баъд чӣ именно ҳамун лазейкае ки шумо дар кора намефаҳмед именно ҳамун хел дар доираи ҳамун видео кунам и вобастагӣ мекунад аз оне ки шумо дархост мекунед ё ин ки намекунед дар бораи кадом ҷиҳате ки набоша ва ира мо метавонем далши видео кунем мувофиқи комментариҳои шумо мисол комментария хонда конкретно ҷавоб гардонем так далши яъне ки мо гуфтем ки чӣ гуна дар кадом аппарат снимат мекунӣ аппарат чӣ хеле бояд боша оформление ҷо бояд чӣ хеле боша ки кадр нормале бутова ҳамаира фаҳмиден ва дар бораи оборудование ки ман гап задам ҳамаша свети ки мара айси контравои сирх диден додестай дар экран мебинед чӣ хеле светай свети ки айни замон микрофона свет кесай дар кадр диденша свети ки контравои мара ай тараф додестай ҳозир ман ира бикашам биёрам иҷа барое ки штатив қатияй не ки наиш за пеш ма иша метавонам нишонтон туминаи мақсад и не толка сирх гирён мешавад и сафед сирх вай светид мекардагиш савз чӣ хеле ки мақсад хитонда лозимай метавонем ки ира бомонен настройка кунен мада пака мисол ягон съёмка мекунед типа полиция инаи хел гӯё чӣ шудеса ира айдур хел съёмка мекунед гӯё ягон полиция омада ё ки ягон гаӣ омада ягон чӣ омада мақсади гап ки хелу хел баъд ҳама ёро ма силкаҳоша мемонам бардора каси за лозим боша мегӯяд хеле тринога дора тарақас мемонишон ва ё ҷое ки ма именно гирифтагиимшон хай просто шумо нигоҳ кунед бардоро ҳам микрофон чӣ хел тофтесай аки нигоҳ кунед ида чӣ хел метова не розишин аки ҳо ягон чизи космический не но ҳами барои тамошобин барои ман чӣ намекунам барои тамошобин камтар приятне мешавад барое ки кадр ҳаст что-то чизе ки ура боле красиватар мекунад зеботар мекунад далши ёро хаймаша гуфтам ссилкаҳои ҳама ёро ман мемонам вопрос дар ҷа возникад мекунад ки барои блогерӣ вообще таҷҳизот ай чанд сум ане хел саволша уже ман медонам барое ки пурсидагиан ай чанд сум то чанд сум дар кола ки мо блогерра сар кунем бародаро ай 0 сум то $1 миллион ин мувофиқи он мекунад ки шумо чӣ гуна правилна метонен
оформлят кунед студияи съёмкатона. Якумаш дуюмаш ки аз размери кисатон. Мисол мегирем, агар размери кисаи шумо баланд боша, шумо метавонед ки камерае ки айни замон ман съёмка кардам бардора, ин камераи самаи простои, самаи кӯҳнае ки Canon 650 650D 650D тасаввур мекунед шумо. Средний бюджет хати метавонем хе бигирен, ё ки агар он крутоист ки сум дошта боше, метавонед любой хе қиматша бигирен. Всё. Не Full HD, Full HD болош ози ҳам ози камера баронда айда майда 4К 8К снимат мекунад. Но пока изображение мада достаточно, мада кор нест. Яъне ки вобаста ба бюджет чӣ қадар дар корае ки бигирӣ. Анак ози шумо савол метавонед ки то пиёни чӣ мегӯй i0 сар карда мешава. i0 сар карда мешава. Барои чӣ? Мисол мегирем, телефон дора ҳама. Дора. Телефон наметавона съёмка кунад, метавона. Телефон мемониша, ман худам бо мегӯм ма дар чанд чиз дига гуфтагӣ будам. Ма якум то што ки сар кардаги ма блогера, ма телефон хай сар кардаги. Ма телефон хай мемондум, рост гап мезадам. Баъд не ба ма худам фаҳмидам ки всё-таки звук рол мебоза, без звука чӣ кунем. Микрофонои не хеле лишний мисол. Ҳамаира агар дар бораи звук хостин, ба ма ҳамаша отдельный видео мекунам барои звук. Яъне ки як телефон метавона ки тра съёмка кунад, звукта прямо запис кунад, микрофона занимат мекунад, метавона камера занимат мекунад, метавона ки монтаж кунӣ дар ҳами компютера заминит мекунад. Занимат гуфтам? Заминит. Хеле короче, худам фаҳмидед. Умнияш мук. Барои ҳамин мешава i0 сар кунӣ. Анак савол дар ҷаба миён меояд. Раз ки мо телефона мондем, микрофон надошта бошем, овоз безеб меяд, правильно безеб меяд. Но ты сар кардаси, ты началатай. Ты довози бояд фаҳмидан дар корае ки оё ҳамин кори ты ҳастай, ты мехоҳӣ ҳамин корро далчи кардан, намехоҳӣ кардан, нехоҳ одамо сар мекунанд, 2 рӯз пас мегаи кори ман набудай. Зато ты тарзи гапзанира метавонӣ. Ҳатто ту метавонӣ съёмка кунӣ, видеото напартои, съёмка кунӣ, монтаж кунӣ, тамошо кунӣ худат. Ва дар худ савол буди ки ҳамин вообще ман метавонам ҳамин видеое ки ман съёмка кардагим дигар одам тамошо мекард. Ва ту вопрос возникад мекунад. Раз ки монди камера хай камераш соз боша, телефонта съёмка кардиу, звук нитотар омад, ништяк дигар созай. Худат уже мефаҳмӣ. То што ки дати дар корае, ты худат мефаҳмӣ баъд. О, без так микрофон дар корае. Тарақас ман ссилкаро дар комментария мондам ки любой намуд микрофона. Медрои заказ мекунӣ, мегирӣ, далчи рафтан мегирӣ. Мақсад одами бюджетдор агар боша, мисол ма агар бихоҳем дар бораи камера, ира камераам бугӯ меша, телефонам дар бораи абзор, касе дар кор боша, абзор мекунам ва аз куҷо ба нархи дастрас кастомни прошивка доштагӣ хати бигирӣ. Яъне ки телефони 2021 ҳастае ки ин метавона ҳам микрофона, ҳам камерара, ҳам компютера заминит кунад. Барои чӣ? Чӣ шумо тасаввур карда метавонед, одамои компютера мефаҳмидаги оперативкаи любой компютери ами средничок чанд қадарае? И подманата оперативкаш 12 гигабайт. Бесин тамошо кунед. 12 гига оперативка барои программа шумо медонед, чизи дуруни телефона поддерживать кардан. Встроени памяти ки ту файл дар хранид мекунӣ 512 гигабайт и жесткий диски компютер мешавад. Тасаввур кунед ки шумо дар чанд қадар чӣ хранид карда метавонед. Баъд именно ман телефона барои чӣ гуфтам ки ин телефона историаш дароз аёли, вообще чӣ хеле шиди ки телефон омада дар 2021, телефони ма бардорому телефона гум кардем, кофтем, дар кофтан шикастем, короче телефон худам хешид бечора зур будаган соз буд, но у парид. Баъд и пайдо шид. Плюс ида чия ма коротки мегум, агар шумо интерес ба подробный информация мекунем. Именно барои чира блогери гуфтам. Камерае ки дар пушти я и матрицаи худи камера, ай телефони матрицаи ки дар камера мезани, ай сония 50 мегапиксел камера. Пешам фронтални дора хушу снимат карда метавонӣ, но даи имкон додиян ки ту ба камераи қафо хта селфи кунӣ. Яъне ки чӣ хел мебинед дар пушти экран, дар пушти паси экран, и барои хта дидан даҷа соата нишон метавонед картинкамон дига чизо. Баъдам функсияи дигаре ки имена метавона барои блогер боша. Ту метавонӣ ки одновременно дар як вақт камера мисол қабила рафтести, ту метавонӣ ҳам хта съёмка кунӣ, ҳам ақиба дар экран, яъне ки съёмка карда рафтести, ҳам фронтални камера гирён мешавад, ҳам задни камера. Ту метавонӣ даҷа ки интихоб кунӣ кадом камераро зад нишон медиҳӣ. Дар ақиб сета камера дора, широкоугольный, зум, обычный мисол, кадомиша ки монӣ. Ва дар рафти съёмка ту метавонӣ ки кадри фронталнира основной монӣ, хта дар як кунҷиш майдаак монӣ, ё ин ки хта калон монӣ, фронталнира дар як кунҷиш майдаак монӣ, яъне ки задниша, ё ки метавонӣ ҳарча барбар монӣ. Дар рафти съёмка дар куҷо дар кора мисол чиран хелес салом алейкум бардоро, ина иҷа мо омадем, ина хел будай, ҳар дудон барбар кадри пешит хилд гап зести хта десиян, кадри ақибат десиян. Яке нигоҳ мекунӣ ки уҷа муҳимтара чизе ки ту съёмка кардасти, прямо дар рафти съёмка тура интихоб мекунӣ, хилд як ҷо майдаак меша, ура мебинад. Ягон гапи важниша бояд ки бояд чиқартар бугӯй, хта калон мекунӣ, ура майда рафтеса. Мақсад бисёр фишкаҳо дора.
айҷияти монтаж, айҷияти съёмкаву корочию в общем именно блогерда ҳамин мешава аппарате ки ҳама чиза заменид мекунад, но и ай средний бюджет нестай бародаро ё флагманскиян. Мақсад қиматай мешава ки дар нархи вес оборудовани камера мешава гирифта, ноутбук мешава гирифта, микрофон мешава гирифта. Но короче и отдельный тема шид. Ман намегӯям ки новичок ки сар мекунад барава сразу хе телефон бигира, и барои одаме ки имкон дора метавона ҳамроҳӣ гирифта. Раз ман микрофона дорам, камера дорам, компютера дорам, барои чи ман ира гирифт? Барои он хотире ки мешава ҳолате ки ман берун мебурам, ягон ҷо мерам, выездной съёмка мешава. Рафтам ки бац заряди камера шиштагия, микрофон калон кашида рафта да уҷа неудобна, телефон даста, камераи хушрӯ мекунад, звука хуб запис мекунад, биги съёмка ка бира. Ёки ягон ҷо рафтем, ман микрофона компютера қатъи бурда натонистам, прямо дар ҳам монтаж мекунам. И баъдан дополнительно дар бораи, яъне ки касе метавона ки имкон дора ҳамо бигира. Итог меорем дар бораи съёмка, фаҳмидем шумо ки чӣ хел съёмка мекунанд, да чӣ съёмка мекунанд ва чӣ дар кора. Охирон да гап мезанам, кӯтоҳ карда, барои худи съёмка ай телефон сар карда то любой намуд камера мерава. Муҳим оное ки ты ҷои съёмката чӣ хел оформлят мекунӣ, света чӣ хел мегузорӣ, хита чӣ хел, хита баъди съёмка хита бирая бор тамошо кун ва мефаҳмиша. Барое ки видеоите приятный боша, на танҳо бояд ки ӯ приятный битова, ӯро бояд ки приятный бишнаванд. Барои звук дар кора. Баъди ҳамаира кардан монтаж. В общем, инем хеле видео бардоро. Любой таҷҳизотое ки ма дорум айни замон, ма ссилкаҳоша дар комментарияе ки комментария бозӣ мондагия поёншон дар ссилкаҳоша мемонам, айки ҷо мегирен ва ҳар як ҳамун таҷҳизотое ки ма дар комментария мемонам ссилкаҳоша, агар шумо хостем абзор бинависед, ма дар бораш абзор мекунам ва дар бораи саволое ки шумо намедонед, намефаҳмед, интересное шумо дар он бора фаҳмидан, мумкин шумо бидонед, просто фикри маро фаҳмидан, ё шумо бинависед, видео мекунем. Чира фаромӯш кардем? Дидем бардоро, вақте ки уже тема конкрет нест, савол ки нест, уже намедонед дар бораи чӣ гап занед. Барое ки ман намедонам шумо дар чӣ интересное, именно айдояри кадом саволое ки именно муҳимтараи шумо дорам. Хеле ссилкаҳоро мемонам бардоро, будуроин ссилкаҳоро бинен. Агар дар бораи овоз интересна ки боша, бинависем, видеои дигарамо дар бораи звук мекунем. Ва дигар ссилкаҳо, дигар чизҳое ҳастае ки ман вообще умуман через ҳамин сайтҳо харидагем бардоро. Ай лобзик, ай аппаратҳое ки тез мекунанд, цепаву, ай электропилаву, короче амбуру қавру балову любой чиз дига, ҳамаи ҳаморо ман ссилкаҳоша мемонам, барое ки мабудо ягон каса дар кор боша. Мисоли ман ҳамчун падарка гирифтам, роӣ кардам масад. Кстати, ман метавонистам ки одаме ки қабул мекунад, мисол ман дар Россия, Тоҷикистон бимонам, доставка рост Тоҷикистон барава, но Тоҷикистонда мақсад уҷа нест именно одаме ки барава хуб фаҳмида бутона трек номера нишон бида, барава ай почта ӯра бигира. Барои ман рӯз хуб даракш иҷа ва иҷа роиш мекунам, мерава. Инем хеле бардоро, фикротона бинависен, саволое ки дар шумо муҳима бинависен, видеои нав интизор шавен. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.